Салому алайкум, дӯстони азиз. Гӯспанди фурӯшӣ даст, бародару, нар, мода. Ина нига, чи хел хурдесан. Гӯспанди ҳисориям. Ина конкретно иш нара, иш мода, дата дар Қурғонтепа, совхози Туркманистон. Нархаш 1000 сумӣ, 1000 сумиам. Короче, ҳисорӣ, конкретно 1000 сумӣ. Оз номерора мемонем, номерои бародарам дар Қурғонтепа, совхози Туркманистон. Алафа любой намуд мехӯрам, бародаро. Конкретно бисёр дошад мол. Ҳами метунем, бародаро, ҳами рақамҳо қати занг. Пастаяни гӯспанд бизнес дад. Конкретно фарбияки хушрӯ, тенҷан. Короче, 1000 сумӣ, 2000 сомон дута. Бачаку, номероша мемонам. Иш нар будаст, иш мода, нар, мода. Номерош, короче, 227 57 57. Номери наван сараш 200 ай. Короче, мобилна чи ам хеле симкарта 227 57 57 номерои ин бародар. 1000 суми гӯспандои фурӯшиям. Короче говоря, гӯспандои ҳисорӣ. Зинда бошед, сарбаланд бошед. Ина, бародаро, тамошо кунед, занг занем ами рақамо.